Ассалому алейкум бародарони азиз, мухлисони автоваъдат ва SM Group. Дер боз ҳама шумо интизор будем барои мошинои мо. Марҳамат, мошинои электромобил тавассути кредит ва наличка. Наличи ҳастай бародаро, нархошам нархои бениҳоят дастрасай барои ҳамаи шумо. Наличи дар айни ҳол ҳастай. Аёнои S плюс, экран калон ва экран майда. Марҳамат, нархо 170-180 ҳазоре ки дар дигар ҷоҳо шумо мехаред, дар мо ин нархо нестай бародаро. Ҳозир абзор мекунем, охирда нарша гап мезанем. Марҳамат, тамошо кунед. Марҳамат бародарон, Аён S плюсо, экран калон ва экран майда. Марҳамат, мегузарем ба экран калон. Соли ҳар соли 2026 0 пробег, запас ходиш бошад 505 километр. Тавассути банк ҳам аста, пешпардохт камтарак месупорем. Тамом бародаро. Марҳамат. Мошини электромобил. Дер боз бисёриҳо интизор буд. Нархои мо бениҳоят нархи арзон қатъиян. Марҳамат, ҳолати салони экран калон. Тап тоза, кандаги ягон дефект надорад, 100%. Русификатсияш договорная бародаро. Моголиёк. Ҳолати салони пешаш. Дар электропакет, чор дар электропакет, регулировка боковой, ду тараф монитирол, хойда якай. Марҳамат, экранаш. Бегзарем ба мошини дуюмги. Инашам Ayon S Plus, соли 2026, 0 пробег, запас ходиш 505 километр. И экран майдай бародаро. Ирам люк дорад. Тамошо мекунем. Шарти тавассути банк харидорӣ карданам ҳастай бародаро. Нархаш нархи бениҳоят арзон. Марҳамат, ҳолати салонаш. Ишам навпачкай. Бача гаштагӣ неста, кондитсионер як ҳамаи режимош 100% бародаро. Марҳамат, ҳолати салони пеш. И экран майдан ё. Хулас, дар айни ҳол бародарони азиз, в наличии фақат Ayon S Plus аста бародаро, экран калон ва экран майда. Дар оянда дигар намуд маркаҳошам меояд. Марҳамат, подписатсия кунед, фаромӯш накунед бародаро. Марҳамат, нависед.